салом алейкум дӯстони азиз, амакаса нағзен созен дӯстони азиз. Ва ин эффект ма фарбиемон. Короче, дӯстони азиз, хушва куш кунем. ин рӯз рӯзи оилгирия ва бинем ки мада дар як ҳафта чанд пул оили гузашт ва дар як моҳ уже оили ки ман дафтида будем 160,000 буд, ози 170 чанд шидаки ба сомонӣ ба рубл ина дар рӯи экран. Барои ҳамин агар ки мехоҳӣ қатъи мода атоми кор кунӣ, биёи вақта айдаст натим. Ана дӯстои азиз, дар атоми беҳтарин маҳсулот хемохимай. Барои чӣ? Хемохим барои бартараф кардани бемориҳоя бигем мешавад. Комплекси витаминоай. Бисёриё дору мегӯянд, мегӯм не мо дору надорем, мо духтур нестем ки дору назначит кунем ё дору савдо кунем. Мо дорем комплекси витамин. Анами гарантияш кати одамое ки витамин намераса, ай ҳамин норасои витамин мисол касал мешаванд, ҳамин препарат ёрдамшон мекунад. Ана и ай шираи нами решаҳои ҳамин дарахтову гул ҳамин хулоса чиста экологический продуктай. Ана барои псориаз, сафеди пустай ку модарзод набошад, тамом нест мекунам. Касали қанда ана паст мекунам. Бо барои чӣ? Бо барои подард, умуман барои ҳама чиз истифодаш мебаранд. Комплекси витамине. Вақте ки шумо дар ҳамин ширкат регистратсия мешавед, ҳамин чизо шумода қимат не арзонтар меғалтанд ва шумо ягон касдам тавсия метиҳед ва ё мехаранд, шумода ойлик мегзарад. Барои ҳамин дӯстони азиз, дер накунед, ҳатман дар рақамҳо бинависед. Ман худам оиди кор шуморо мефаҳмонам. дӯстони азиз, иҷа мо телефон харӣ омадем. Мара гуфтанд ана мира биги анами беҳад хушрӯй фасон духтари ранги каширок чида мендозиш майда хушрӯй. Ман гуфтам не ин мада намешавад, 4 бор майра дар як рӯз ҳуй накунам, ма 100 бор ҳуй мекунам, мешканам мерава. Гуфтам нагирифтам. хай соатҳои фасонам буд. Хулоса мо гаштем ва ниҳоятан иними телефона гирифтем. телефон беҳад хушрӯй, не ки бо як чизи дига пайдо шуда ки растаможка мекунӣ телефона мехарӣ. Растаможкаш где-то $108 галти не 1238 сум бояд ба душанбе сити биспорӣ ки телефонот растаможка шава. Ай мошино ба телефон гузаштем. Растаможкаи мошин ғам мегирифт бо растаможкаи телефон. хулоса накид ай ҳисоби харид шид ҳамун растаможка. ана дӯстои азиз, ина телефони ма гирифтаги Samsung S23 Plus. ана майда ки борика ки хушрӯй, не ки бо нодора, зарядник надора. Зарядникша бо отдельно 200 сум. обложкаша 50 сум, пучоқакша 120 сум, ҳамин хақайқалчи ягала чизи дигара бо ҳамин барои ҳамин чизои даркориша гирифтем. хулоса иҷада и ҳамин бача кушод дагша проверкаш кард, баъд заявка рӯй кард барои растаможка карданаш. хулоса чӣ кардем? ҳама ҳуҷҷатшо бикардем, омадем видео кунем манзараҳо ба телефони нав. салом алейкум дӯстони азиз, и телефон дига хеле ҷо мекардая рӯшани бад. Короче 100 сол шуд картара напӯшида будам. Гуфтам хай биём бипӯшам ша. ин рӯз мора меҳмонӣ фарёд кардем, меҳмонӣ меравем. ана чанд қаши чизои кушуд пешуд напӯшидам. На де тобистон напӯшидагим разница. ана кубози тамазам чур чи тарико фастай картои пештарам кушуд. Озбам уже дига кушуд наимшон ки картара гуфтам я бо дига бипӯшам. дӯстои азиз, якм кадр да беринай.
оценит не. ما مهمانی رفته شه یکم برا که باید کدسته خواهیم برق شود رحمت خیلی تلفن های اولیکوی اتمی اولیکوی فابریک چخور شمی خواهم از غایش از قطعی خورشونه گرفتیم شکلاتчик и тортик йогурт винакем очереда задрим ка очередь мо и дадылиня исадагем усатестам шава усакарам исатестам шава ис бо ман булочка гирифтам рухшон мега ки чи булочкачка мекунем ташкили рафтасе с колбасой и сыром ман гуфтам ки мехӯрам олима то уҷо рафтана дар рада такси да ташкили ки наиҷада чиптай выиграй 6 в Дубай. Чи будет букнията? Почему бухари? Чи бухари? Десерт выплати. Дусты азиз, моя акция. Короче, без сунда. Чи мехари? Я хе Дубай мира. Дубай главный приз. Без крема и печенье киселой союз тут. Она мы. Я албини бда я та без крема гифтам без чени без сам короче. من برم بخوام دخترکو اکمارا خوش رو реклама додаги гушкне ана ма духтаро 3-4 روز шид видео набровардам ана рӯзи шанбе будаги одамо нависад ин рӯз рекламаи мо шанбе духтаро ман 3 рӯз пешаша набровардам конференсия ва ё исус барои ми сета рекламото қафо ғалтидагай лекин мекунам шона гуфтиам одамо ғам натен мо иҷа ин рӯз чӣ омадем хонаи ҳамкормон омадем инҷа чанд қашид ма ҳамис наомадам и конечкаи кадом автобус будай автобуси 28 боша конечкаш дӯстои азиз шав шуд мо биромадем ай ташкилӣ бо сабой кадиян мона духтаро баъди хонаи марьям гуфтем уқа хӯрдаги мо муҳал шавад истироҳ омадем инам ҷада монда абсолютно ягон чи дар кор неста лекин ита медорем ака дар кораем мо набуде хеле ло надорем چیکار میکنن نامیرو دادا میکنن زنگ بزنن زنگ نزنن دادم زنگ هیچ که دادا در کار نیست اینها جیما یا جدا از стаканчик шууд да бигир не куда какой-то алкотрак анжоси
نه آگیرکو جای پلاسماسی رسیدیم. دوستان عزیزی من دنی میشاو زویر که خونه ما بیاین رخشان قطعی ماشه رفت ما قطعی دلافروز خونه زویر رامون علی همی جدا بدای ها ما افتم نه میرم ما اگلا کار دارم ما فخ ندارم اینه بیو بشینیم قبا میره ای مردم ما کار دارم رنگی شما بیکار نیستم نه خیبیو اول بای جا رخ کندگه منم دوام توش نخونای زویر اومدستیم یا کجا اومدستیم ندیش پراویل نه اومدستیم